ҷанги ду бародар дар ҷанозаи падар ба хотири ҳамон меросе ки аз паси падар боқӣ монд, аллакай бо ҷанги ду бародар оғоз шуд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. дӯстони азиз, бар ҳамаи мову шумо маълум аст ки дар ҳаёт чунин ҳодисаҳо мешавад ва бо чашми сар мебинем, бо гӯшҳоямон мешунавем ва медонем ки ҳангоми падару модар аз дунё гузаштанд, аллакай ҳамон меросе ки аз паси инҳо боқӣ монд ба фарзандҳо, байни фарзандҳо тақсимкунӣ шурӯъ мешавад. Аммо ҳаст чунин одамоне ки ба хотири ҳамон мерос аллакай байни бародарон ҷанг шурӯъ мешавад. Шахсоне ки чунин ҳодисаро бо чашми худ диданд ва шоҳиди ин воқеа шуданд, бар мо нақл кард ва мо хостем бар шумо низ бирасонем. аз ҳамаи шумо хоҳиш ҳамин аст ки қиссаи моро хуб гӯш кунеду баъдан фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависед. кай ва дар куҷо кӣ будани ин шахсон барои мо махфӣ нигоҳ дошта мешавад. зеро ҳамон марде ки нақл кард гуфт: намехоҳам ғайбат шавад, вале ба хотири ибрат шудан бар дигарон нақл мекунам. марде аз дунё гузашт ва мардум барои ҷанозааш иштирок намуданд. аллакай дар ҳамон рӯзи ҷанозаи падар баҳси ду бародар содир шуд. яке мегуфт: хонау дар аз ман мошину молҳо асту. дигаре мегуфт: не, хонау дар аз ман мошину молҳо асту. ҳамин тавр онҳо оҳиста оҳиста ба ҷанг хестанд, ҳолон ки маитро ба қабр нагузошта буданд. бале дӯстони азиз, ин воқеае нест ки мо надонему нашунавем. чунин ҳодисаҳо дар ҳаёт бисёр мешавад. ман шоҳиди як воқеае шуда будам ки ҳангоме ки падарашон аз дунё гузашта буд, яке мегуфт: акнун ин хона бар додарамон монд, пас хайру эҳсонҳо ҳама бар гардани ин аст, зеро хонаи падар мероси ин бародармон шуда буд. бале дар зиндагӣ ҳаст чунин мардоне ки ҳангоме ки падар аз дунё гузашт, барояш дигар чизе муҳим нест. ҳатто мурдани падар барояшон муҳим нест. фақат чӣ кор мекунанд? интизори ҳамон рӯзе мешаванд ки кай падар аз дунё мегузараду кай чунин меросҳо бар мо насиб мекунад. мо чунин фарзандҳо шуда ба воя расидаем. мо фарзанде нашудем ки хоҳем дуо кунем то ин ки падару модарамон умри дароз бинад. вале ҳаст чунин фарзандҳое ки фақат интизори ҳамон марги падар мешаванд, марги модар мешаванд, то ин ки хона, мошин, молҳо ва ҳар он чизе ки аз паси инҳо боқӣ мемонад, то насиби инҳо шаваду инҳо шод шаванд. бале ҳаёт ҳамин аст.